тамошобинони азиз, дар ин ҷо боша боз якчанд ламиражи нав омадаи новинка материал ва хостам барои шумо низ нишон диҳам. мо ира доставка дорем, агар хоҳед доставка мекунем. касе ки худаш омада мустақилона харидорӣ кардан мехоҳад, агар дар Тоҷикистон бошад, пас биёед Корвон тарафи Пажарка 012 якум Рият 319 контейнер. Намхе новинка омадай. Ламиражо ҳамаш сангошон майдая, дизайнерски сангчо, худошон ҳам ламиражои тозаи хушрӯ. Нархи 3 метри ламираж аз 160 сомон сар мешава, қиматаш 180 сомон ай. Анами сангчаҳои майдадор аз 160 сомон сар мешава, дизайнерскиш. агар дар кор боша, марҳамат нависед. ма дар комментария WhatsApp ма рақамои WhatsApp сохранид мекунам, закрепид мекунам. шумо метавонед ки дархост кунед. ира бинед чӣ хушрӯванд. ино ҳамаш анамиха дизайнерски сангча доранд, сангои майда. ҳамин ранг хушрӯ, серияи рангаш худчам гулакоша бинед, аҷоибак омадагиай киртоода хушрӯ меоя. баъд анаи аҷоиб фасон, анами тигр тамоман хушрӯ. и бо бамбук ламиражай ғастаракай чихе бинед, сангчооша аҷоиб задагиян. нархора чихеле ки гуфтам аз 160 сомон то 190 сомона. аз ҳама қиматаш мисол то 180 сомона бахшиш, аз ҳама қиматаш ҳамин 180 сомон айда. хулас шумо нависед, доставка мешава. суратша партоен, ма бо гап мезанам кадомаш чанд смаяй бо аниқтар карда ба шумо мефаҳмонам. намеоям новинкаян бинед 160, 170, 180 сангоям хе майдаш. и ламиражо рости гап ҳози бозор ку анами хел сангои дождик кам задистиян. агар ами санги дождик бошад, мумкин ки ами 120 сомон бошад да. ҳози ки сангои дождик намезананд, бисёртар мода шидагиам хел сангои дизайнерски, ҳама қариб амхе сангои дизайнерски кати оро додагиан ламиражора. ино бошад нусхаҳои туркияй, анин паплинои туркӣ ҳастай. ин нусхаҳои амоай паплин ламираж бирбарда аҷоиб хушрӯ омадагиан, ки аз наздик бо фасонай. ана иноям новинка блеск доранд. ваяй гулчай бо гирдиш блеск дора. инчунин бо сангчаҳои дизайнерски оро додаштагиай. хоҳед аз инош дархост кунед, хоҳед омада бо худтон бинед. ин намудоша нишон додагӣ будам дар видеои пештара ва хостам боз ҳам як бор дигар нишон дидим. сабзш омадай, дар уҷа зардча нишон дода будам дар видео пеш. ҳозир бошад сабзш омадай. хулоса анами хел ламиражои фасон, нархошон аз 160 сомонӣ то 180 сомона. метавонед дархост кунед. анаи қаср буд, ами 190 сомон оригиналаш, барое ки санги беҳад бисёрай. нигоҳ кунед, санг бисёр рафтагайда ва беҳад наздик задагиан сангоша. ҳамиш 190 сомонай. аз и ранги кабуд буд, тамом шид. анаи ранги розви омадай, барои мисол духтарако хушрӯвай. хулас бо мо бошед.